салом дӯстон, баъд аз 2 ҳафтаи пазмунӣ мо метавонем боз аз футболи клуби лаззат барем. имрӯз бозиҳои даври навбатии топ 5 чемпионатҳои пурқуввати аврупоӣ ба рақобатҳои худ идома медиҳад. аз ҳамон мусобиқаҳо якчанд бозиро пайдо кардан мумкин аст ки бояд тамошо кард, махсусан дар Англия бозии Манчестер Сити ва Ливерпул, инчунин Ньюкасл Челси. мо баъди бозиҳоам абзор мекунем, чӣ гуне ки ҳоло аз бозиҳои рӯзи ҷумъа мехоҳем шаҳр диҳем. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. Манчестер Сити дар Этиҳад Ливерпулро пешвоз мегирад. Райо Великано кӯшиш мекунад аз Барселона хол ба даст орад. Челси ба меҳмони Ньюкасл меравад, а Брентфорд бо Арсенал қуввоозмоӣ мекунад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. рӯзи ҷумъа рӯзи бозингарони бузург буд. нафароне ки дар гӯшаву канори дунё бо ҳамдигар барои бомбардири сол мубориза мебаранд. ҷоиза он қадар муҳим нест. ҷолиб ин ки дар охир кадом бозингар аз ҳама зиёд гол мезанад. имрӯз дар пойга тағйирот ба вуҷуд омад. Криштиану Роналдо дар бозии навбатии дастаи Ал-Наср бо Ал-Оҳуд дубл кард. Ҳарри Кейн дар рақобат бо дастаи Кёлн ягона голро ба сама расонида пирӯзии дастаи Баварияро таъмин намуд ва бо 49 гол аз ҳама пеш гузашт. дар соли 2023 Холланд ва Роналдо дар ҳисоби худ 48 голӣ доранд. Мбаппе 47, Кейн дар 12 бозии Бундеслига голи 18-уми худро зад ва дар маҷмӯъ ин голи 49-уми ӯ дар ҳамаи мусобиқаҳо ба ҳисоб меравад. бо ин шиддату суръат пойгаи қаҳрамонӣ миёни нишонзанҳои беҳтарин даҳшат мегузарад. дар бозии марказии Лигаи 1 Фаронса ПСЖ ва Монако дарвозаи ҳамдигарро голборон карданд. 5 голи ин бозиро парижиҳо ба ҳадаф расонида ғалабаи шашуми пайҳами худро ба даст оварданд. Мбаппе ба номи худ 1 голу 1 ассист сабт кард. Дембеле баъд аз 16 бозӣ дар ҳайати ПСЖ ба задани голи аввалини худ даст ёфт. дастаи якуми Франсия баъди ин ғалаба аз рақиби асосияш дар ҷадвал Монако 6 хол пеш гузашт. акнун чанд сухан дар бораи рақобати бузургон. Роналдо бошои футбол яъне Пеле ва аз ҳама зиёд барандаи туби тиллои аз рӯи системаи голҷамъи пас дар тамоми карьераи футболбозӣ мубориза мебарад. ҳоло вазъият чунин аст. Месси 821 ҷамъи 361 яъне 1182, Пеле 762 ҷамъи 359 яъне 1121, Роналдо 867 ҷамъи 247 яъне 1114. футболбози португалӣ бо суръати кайҳонӣ Пелеро таъқиб дорад. ӯ ҳар ҳафта ба ҳисоби худ гол зам карда ба ду шоҳи футболу расман ҳоло бозингари ҷаҳон ба якборагӣ 7 қадам наздиктар мешавад. инро фаромӯш набояд кард ки Роналдо бо 867 гол беҳтарин бомбардири тамоми давру замон ба ҳисоб меравад ва агар дар ҳар як бозӣ гол занад, шояд дар таърих нишонзани рақами 1 боқӣ монад. воқеан ҳам рони намунаи ибрат аст. Хвича Кварацхелия дар бозори трансферӣ харидорони зиёд дорад. бо онҳо як дастаи дигари топ ҳамроҳ шуд. Челси кишвари Англия омодааст то барои ҷалби футболбози гурҷистонӣ мубориза барад. ба мухлисон, роҳбарият ва истиҳоди мураббиёни даста бозии Хвича хеле писанд аст. қариб ҳамагон дар Челси розӣ ҳастанд то Кварацхелияро дар сафи лондониҳо бинанд. дар Наполи ин футболбоз танҳо ба Марадона муқоиса мешавад, дигаронро аллакай ӯ гузаштааст. мутахассисон дар бораи бозингари Наполи аз соли гузашта ишора мекунанд ки Хвича фикрронии ғайриқоллабӣ дорад. амали навбатии ӯро пешгӯӣ кардан хеле душвор аст. аз ин лиҳоз бозингари гурҷистонӣ ба осонӣ аз 2-3 рақиб мегузарад. легендаи Наполи Марек Гамшик мегуфт ки дар дриблингҳои Хвича соддагӣ ва осонӣ дида мешавад ки ин зинату шаомати онҳоро бештар мекунад. Почетино дар системаи худ барои Хвича мавқеъ пайдо карда метавонад ё ин ки не, ин мавзӯи алоҳида аст. аммо як чиз дақиқан маълум ки Хвича аз як сатҳ ба сатҳи дигар ба осонӣ гузашта метавонад. ҳеҷ кас чунин бозии бо барори Кварацхелияро дар Наполи интизор набуд. дар баробари Челси аз Англия дастаҳои Ньюкасл ва Манчестер Сити ҳам барои ҷалби вингери гурҷистонӣ мубориза мебаранд ва мехоҳанд бо пешниҳоди пули калон неаполитянҳоро розӣ намоянд. Наполи бошад ният кардааст ки ин футболбозро танҳо беш аз 100 миллион евро фурӯшад. бозии Хвича дар мавсими ҷорӣ нисбат ба мавсими гузашта каме бадтар шудааст. инро метавон аз омурҳои ӯ ҳам пай бурд. вале хушбахтона барои ӯ ин футболбоз вақтҳои охир боз ба задани голҳо ва додани ассистҳо оғоз намудааст. агар фикр кунем барои Челси магар чунин футболбоз лозим аст, аз тарафи чап хати ҳамла ва наздик ба нимҳимоя ки ин футболбоз он ҷо бештар ҳунарнамоӣ мекунад, дар Челси чанд футболбоз ҳастанд.
бо шумули Кристофер Нкунку дар канори чапи наздик ба ҳамла 4-5 бозингар метавонад дар Челси бемалол бозӣ кунад. Пас чӣ лозим боз як вингери дигар бо нархи гарон овардан? Ба Челси айни замон вингер не ҳамлагар лозим аст, ҳамлагари хуби марказӣ. Аз хвича дида лондониҳо бояд бештар ба ҳамдастаи ӯ Виктор Осимхен мароғ зоҳир кунанд. Баъд Челси дар ҳамин шабу рӯз чунин футболбоз намерасад. Бале, хвича бозингари хуб аст, ӯ ҳаҷми зиёди корро анҷом медиҳад, вале ин маънои онро надорад ки ин футболбоз бояд ҳатман оварда шавад. Вале тибқи хабарҳо Челси ҷиддӣ ба ин футболбоз мароғ зоҳир кардааст. Вале бинед ки агар ин бозингарро ҳам Челси бо нархи гарон харад, маҷбур мешавад ки аз ҳайати худ ягон нафарро бо нархи қимат фурӯшад. Дар акси ҳол лондониҳо дучори мушкилиҳои бузург бо қоидаҳои молиявӣ мешаванд. Хвича бошад метавонад аз Наполи равад, вале на ба Челси, балки ба дастаи Бавария. Тухел аз Олмон метавонад барои ин бозингар мавқеи хеле хуб ва дақиқаҳои ҳамешагиро дар майдон таъмин созад. Ва аммо агар Тод Боули ба як бозингар диққат дода ҷиддӣ машғул шавад, то охир барои ҷалби ӯ кӯшиш хоҳад кард. Тенхак ором нашуда дар байни бозингарони МЮ боз як душмани дигарро пайдо кард. Акнун гап сари Рафаэл Варан меравад. Гуфта мешавад ки байни ин ду нафар низои калон вуҷуд дорад ва онҳо ҳамдигарро чашми дида надоранд. Ҳама ин аз куҷо оғоз шуд? Фикр дорам дербии шаҳри Манчестерро хуб дар хотир доред. Дар он рақобат Рафаэл Варан дар ҳайати захиравӣ монд ва дар маҷмӯъ ба дифогари фаронсавӣ фурсати ками бозӣ дар мавсими ҷорӣ дода мешавад. Тибқи хабарҳои то ҳамин рӯз расида, пас аз дерби байни Рафаэл Варан ва Эрик Тенхак суҳбати кушод гузаштааст. Дар он Варан изҳори хеле зиёди нигаронӣ кардааст. Ба ӯ писанд нест ки Тенхак ба бозингарони дигар вақт ва имконияти бештар дода ба ӯ хеле кам таваҷҷӯҳ дорад. Пас аз ин суҳбат диққат ба Варан якбора кам шуда, имкониятҳои ӯ хеле тангу торик гаштанд. Қаҳрамони ҷаҳон ва чандкаратта қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо пас аз дерби дар маҷмӯъ танҳо 12 дақиқа бозӣ карду халос. Ин барои ӯ хеле кам аст. Аз ин лиҳоз ҳам бозингари мазкур аз мавқеи худ дар сафи манкуниянҳо хеле нигарону хавотир аст. Дар авзанаи наздиктарини трансфери Варан метавонад аз сафи манчестериҳо биравад. Агар аз Аврупо диққат ба ин бозингар кам бошад ва дастҳои арзанда ба сатҳи ӯ пешниҳоди ҳамкорӣ накунанд, эҳтимоли рафтани ин футболбоз ба чемпионати Арабистони Саудия ҳам вуҷуд дорад. Ӯ метавонад ба дастаи Ал-Ҳилол ва ё Ал-Наср гузарад. Ин аз пешниҳодҳо ва ҳаҷми маош вобаста хоҳад буд. Аммо роҳи аввал барои Варан ин мондан дар Аврупо ва бозӣ кардан дар сатҳи баланд мебошад. Агар ин масъала ҳалли худро пайдо накунад, мондани Варан дар Манчестер Юнайтед ягон фоида надорад. Мисоли оддии Санчо аст, ки бечора на бозӣ мекунаду на тӯбро мебинад. Аз ин лиҳоз варианти беҳтарин метавонад тарки Манчестер Юнайтед бошад. Мауро Икарди метавонад бозингари дастаи Реал Мадрид шавад. Ин шӯхӣ нест. ҳамлагари аргентини айни замон дар дастаи Галатасараи Туркия бозии барқарор ва устувор дорад. Бинед ки ӯ дар мавсими ҷорӣ ҷамъоҷам дар ҳайати турко 20 бозӣ гузаронидааст, ки дар онҳо ба задани 15 гол мушарраф гаштааст. Ин натиҷаи хуб мебошад. Таври маълум аст, ҳамлагари асосии Реал Мадрид Винисиус Жуниор осеб бардошт ва имконияти бозӣ карданро ба муҳлати 2 моҳ аз даст додааст. Мавсим бошад, сеҳат шудани Винисиусро интизор намешавад. Бозиҳо ва чемпионатҳои дохилию хориҷӣ идома меёбанд. Дар онҳо бозингаре лозим аст, ки мушкилии голро ҳал кунад. Мадридиҳо мехоҳанд ин проблемаро бо ҷалб кардани Мауро Икарди бартараф созанд. Икарди аз дастҳои топ тарсу ҳарос надорад. Таҷрибаи бозии ӯ дар Интер ва ПСЖ бояд ба ин футболбоз кӯмаки бузург расонад. Худи Икарди дар ин бора то ҳол ибрози андеша накардааст ва аммо ин футболбоз ба худи туркҳо ҳам дар кор аст. Агар Галатасарай дар Лигаи Чемпионҳо аз гурӯҳи мушкил баромада тавонад, шояд Икарди фикри рафтанро аз даста накунад. Ва аммо агар туркҳо ба қисми баҳории мусобиқа роҳ ёфта натавонанд, дар ин сурат имконияти рафтани бозингари аргентинӣ дар равзанаи зимистонаи трансферӣ меафзояд. Агар Реал ба ин масъала ҷиддӣ диққат бидиҳад, пас футболбози хатти ҳамла метавонад моҳи январ ба Мадрид ояд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.